салом алейкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам, ҷарроҳ ва урологи клиникаи Евромед. имрӯз мехостам ба якчанд саволҳои шумо ҷавоб гардонам, вале пешакӣ аз ҳар яки шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки наворро танҳо мардон бубинанд ва то охир тамошо кунед. имрӯз суҳбат мекунем дар бораи он ки чӣ гуна сауна ё фитабочкӣ ба мардонагӣ таъсир мерасонад ё ин ки ба простатит. суҳбат мекунем дар бораи таъсири доруи самиунван ки барои фарбеҳии бисёриҳо истифода мекунанд ё поер ба мардонагӣ. суҳбат мекунем дар бораи он ки барои чӣ шумо як маротиба алоқаи ҷинсӣ мекунед, дуюм маротиба наметавонед, ё ин ки заиф мешавад ё хоҳиш гум мешавад. суҳбат мекунем дар бораи он ки барои чӣ дар хунукӣ дар зимистон пешоб тез мешавад ва ғайраҳо. пеш аз шурӯъи мавзӯъ мехоҳам як эълони муҳимро барои шумо расонам. хоҳиш мекунам бо диққат бошед. дар он муддате ки мо фаъолият мекунем, шахсан назди ман чандин ҳазор нафар бо мушкилиҳои тест тамом кардан ҳангоми алоқаи ҷинсӣ ва ё заифии мардонагӣ омадагӣ ҳастанд ва ҳатто аз Узбекистону Русия беморон дорем. ва шукр дар 90-95% ҳолатҳо ба ин гуна беморон мо кӯмак карда метавонем ва барои ин гуна беморон дӯстони азиз 90-95% ин рақами бениҳоят калон аст. вале новобаста аз ин дӯстони азиз боз ҳазорҳо нафар бемороне ҳастанд ки бо ягон сабаб, бо сабабе ки масалан дар хориҷи кишвар ҳастанд, назди мо омада наметавонанд, ҳарчанд ҳамин гуна мушкилиҳоро доранд. махсус барои шумо дӯстони азиз, барои оное ки назди мо омада наметавонанд, мо ҳамроҳ бо командаи худ як курсе ташкил кардем, курси нав ва аниқтараш вебинар дар бораи мушкилиҳои мардонагӣ, заифии мардонагӣ ва зудинзолӣ ҳардуи онро якҷоя кардем. мавзӯъ калонтар шуд, вале бениҳоят вебинари хуб шуд. хуб, кадом беморон киҳо метавонанд дар курси мо оиди заифии мардонагӣ ва оиди зудинзолӣ тест тамом кардан иштирок кунанд, яъне бо кадом шикоятҳо? якум, бемороне ки назди ман меоянд ва мегӯянд ки доктор як бор алоқаи ҷинсӣ мекунам, тест тамом мешавад, вале дуюм маротиба алоқаи ҷинсӣ намешавад, ё шавад ҳам дер мешавад, ё заиф мешавад дар вақти алоқаи ҷинсӣ, ё хоҳиш умуман нест. дуюм, шахсоне ки мегӯянд ки чанд маротибае ки хоҳам мекунам алоқаи ҷинсӣ, вале ҳамаш зудинзолӣ аст, яъне ҳамаш тест тамом мешавад. сеюм, шахсоне ки мегӯянд ки пеш аз алоқаи ҷинсӣ кардан аллакай боварӣ ба худам гум шудагӣ аст, пеш аз алоқаи ҷинсӣ кардан аллакай фикр мекунам ки оё метавонам ё наметавонам. инро синдром тревожного ожидания сексуальной неудачи мегӯянд ва ин бо асаб рабт дорад. чорум, шахсоне назди мо меоянд, ҳамон шахсоне ки мегӯянд ки ман бояд оиладор шавам, вале боварӣ ба худам нест, метарсам ки ягон мушкиле мешавад. онҳо ҳам метавонанд дар вебинари мо дар курс иштирок кунанд. ва панҷум, шахсоне ки мегӯянд ки хоҳиш умуман нисбати алоқаи ҷинсӣ гум шудагӣ аст, яъне намехоҳам ва бепарво мегардам, ё ин ки мегӯяд алоқаи ҷинсӣ мекунам, дар вақти алоқаи ҷинсӣ мардонагӣ суст шуда рафтан мегирад. инҳо метавонанд ки дар вебинар иштирок кунанд ва ин мушкилиҳое ки доранд бартараф кунанд. агар шумо оное ки моро айни замон мебинед, яке аз ин мушкилиҳое ки ман номбар кардам инҳоро доред, метавонед дар вебинари мо иштирок кунед. вале барои иштирок кардан дар вебинар бояд ҳатман шумо телеграм дошта бошед. ин бениҳоят муҳим аст ва ҳатман ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед ба телеграм ба роҳбари командаи мо Идрис нависед ва шуморо барои иштирок кардан дар қисми аввали вебинар номнавис мекунад. қисми аввали вебинар аллакай имрӯз шурӯъ мешавад, шитобед. ногуфта намонад ки якуми моҳ пеш мо як вебинари хурд дар бораи зудинзолӣ тест тамом кардан ҳангоми алоқаи ҷинсӣ карда будем ва чандин нафар иштирок карданд ва шукр ҳамаи онҳо розӣ шуданд, чунки мо тавонистем мушкилиҳои онҳоро бартараф кунем. фикру ақидаҳои шахсоне ки дар вебинари якуми мо иштирок карданд, онҳоро ман дар телеграм канали худ скриншот карда мегузорам. вале ин вебинар бошад, дӯстони азиз, аз вебинари якум фарқ мекунад, ба хотире ки мо ду мавзӯъро якҷоя кардем ва мутаассифона аз 6 навор иборат аст, албатта калонтар аст. вале мо тавонистем ҳам дар бораи заифии мардонагӣ суҳбат кунем ва ҳам дар бораи зудинзолӣ, яъне тест тамом кардан ҳангоми алоқаи ҷинсӣ. ва бояд гуфт ки шахсоне ки дар ин вебинар иштирок мекунанд, мисли шахсоне ки дар вебинари якум иштирок карданд, метавонанд ки якумашне ки алоқаи ҷинсии худро дароз кунанд, вақташро ёд гиранд, фаҳманд ки кадом доруҳоро истеъмол кунед, чӣ гуна истеъмол кунед, кадомро мумкин нест ва чӣ корҳоро анҷом диҳед ки алоқаи ҷинсии шумо муддаташ дароз шавад. ва инчунин шумо тавонед ки дуюм маротиба алоқаи ҷинсӣ кунед ва он хуб бошад, яъне заиф набошад ва хоҳиши шумо низ хубтар бошад. ногуфта намонад ки ин вебинарро мо ҳамроҳи командаи худ, ҳамроҳи тими худ дар муддати 2 моҳ тайёр кардем, вале ин меҳнати чандин солаи ман аст, чунки бо ин гуна беморон мо муддати чандин сол шуд аллакай кор мекунем ва таҷрибаи бой дорем.
вале мо дар ин вебинар ки аз 6 навор иборат аст нозуктарин ва муҳимтарин суханҳоро дар ин мавзӯъ гуфтагӣ ҳастем ва ҳатто дар бораи таъсири системаи асаб ва чӣ гуна мешавад ин мушкилиро ки аз нигоҳи асаб низ бошад ҳал кард ва ҳатто дар бораи дороҳо низ суҳбат кардаги ҳастем. бори дигар барои иштирок кардан дар вебинари мо курси мо дар бораи проблемаҳои мардонагӣ чӣ зуди инзолӣ бошад чӣ заифии мардонагӣ ҳатман ба ёрдамчии мо Идрис дар телеграм нависед шуморо ба курси якум номнавис мекунад ва имрӯз курси якум гузошта мешавад ва ҳамаи шуморо дар он ҷо дар телеграм интизор ҳастам. барои оне ки шумо фаҳмед ки мардонагии шумо аз рӯи асаб заиф шудагӣ аст яъне сабаб дар системаи асаб аст ё ин ки ягон мушкили дигар якчанд саволҳое аст ки агар шумо ба онҳо ҷавоби дуруст диҳед шумо худатон духтур нарафта метавонед фаҳмед ки мардонагии шумо аз рӯи асабатон заиф шудааст ё ин ки аз рӯи ягон мушкили дигар. дар бораи дороҳо суҳбат мекунем махсусан дороҳое ки барои тестдавомкунӣ ҳастанд ва чӣ хел тарзи истифодаи онҳоро низ барои шумо мефаҳмонам. агар ки мардонагии шумо аз рӯи асаб заиф бошад шумо бояд чӣ кор кунед. ҳар ҷое ки меравед ҳамин тарзи табобати тестдавом кардан ҳамин хел аст. саволи якуме ки зиёдтар аз ман мепурсанд ин аст ки мегӯянд доктор Умар барои чӣ як бор алоқаи ҷинсӣ мекунам дуюм маротиба намешавад ё шавадам дер аст ё ин ки шавадам дер заиф мешавад дар вақти алоқаи ҷинсӣ мардонагӣ. хуб бояд гуфт ки пас аз оне ки шумо якум бор алоқаи ҷинсӣ мекунед тамом мекунед оргазм мешавад шумо як марҳилаеро паси сар мекунед ки онро рефракторный период мегӯянд. яъне дар ин муддат шумо физически имконияти алоқаи ҷинсӣ кардан ё ин ки хоҳишам надоред ва ин период дӯстони азиз дар ҳамин период дар бадани шумо дар организми шумо тестостерон бениҳоят паст мешавад ва пролактин дигар гормон баланд мешавад ки хоҳиши алоқаи ҷинсиро гум мекунад ва ин период дӯстони азиз метавонад ки дар баъзе беморон дар баъзе шахсон аниқтараш кӯтоҳ бошад дар баъзе шахсон дароз бошад яъне восстановление ба қавле дертар шавад ва ин период дарозии он аз чандин факторҳо иборат аст. якум аз сину сол чӣ қадаре ки ҷавон бошад ҳамон қадар ин период кӯтоҳ аст яъне зудтар восстановид мешавад мард. дуюм аз ҳолати рӯҳӣ аниқтараш аз асаб вобастагӣ дорад. агар шумо асаб хастагӣ дошта бошед ин период метавонад ки дароз бошад ё умуман шумо дуюм маротиба алоқаи ҷинсӣ кардан натавонед. сеюм аз физическое состояние яъне шумо машқ мекунед ё ин ки не. агар шумо физически хуб бошед шумо метавонед албатта ки дуюм маротиба алоқаи ҷинсӣ кунед ё ин ки агар шумо чорум фарбеҳӣ дошта бошед ин период метавонад ки дароз бошад яъне шумо дуюм маротиба натавонед алоқаи ҷинсӣ кардан. дар баъзеҳо ҳамин муҳлатро мешавад ки кӯтоҳтар кард ва шумо тавонед дуюм маротиба алоқаи ҷинсӣ кунед. дар ин мавзӯъ дӯстони азиз мо ошкоро ва пурра сухан кардагӣ ҳастем фаҳмондагӣ ҳастем дар вебинар курсе ки ман аллакай дар бораи он гап задам метавонед иштирок кунед. мо ошкоро дар ин мавзӯъ суҳбат кардагӣ ҳастем ҳар чизе ки пинҳонӣ аст онро низ фаҳмондагӣ ҳастем. саволи дуюм бисёриҳо аз ман суол мекунанд ки доктор Умар самиюн ван ки бисёриҳо женшен мегӯянд ва повер ки барои вазнгирӣ аст ба мардонагӣ зарар доранд ё ин ки не. хуб бояд иқрор шавам ки худи ман низ истифода бурдагӣ ҳастам рафиқони ман низ албатта иштиёро хуб мекунад шумо вазн мегиред бисёр мехӯред вале пас аз гузаштани чанд муддат боз ҳамон вазнро аз даст медиҳед. хуб барои вазнгирӣ бале кӯмак мекунад ва боз мутаассифона вазнро аз даст медиҳед вале барои он ки фаҳмем ки самиюн ван ба мардонагӣ зарар дорад ё ин ки фоида мо бояд таркиби онро донем вале мутаассифона дар ягон ҷой таркиби он дуруст ва пурра омадагӣ нест ҳатто дар ҳамон гӯем флаконҳое ки ин доруҳоро мегиранд ва дар баъзе форумҳо менависанд ки таркибаш аз женшен иборат аст аз дексаметазон иборат аст вале агар гирем масалан дексаметазонро агар таркибаш аз он иборат бошад дексаметазон ин гормон аст вале вазн диҳад низ ба мардонагӣ қариб ки таъсир надорад дӯстони азиз. хуб оиди женшен дӯстони азиз аслан онро афродизиак мегӯянд он дар бисёр ҳолатҳо ба мардонагӣ хубтар баръакс хуб мекунад мардонагиро вале ман боварӣ комил дорам ки таркиби он женшен надорад ба хотире ки женшен ин як растанӣ аст ки қимат аст ва ёфтани он низ душвортар аст ва дар ин доруҳо мемонанд ё ин ки не ин саволи кушода аст дӯстони азиз ва ман боварӣ дорам ки таркиби он женшен надорад вале аз рӯи таҷриба аз рӯи оне ки дӯстони мо истифода мекунанд мегӯянд ки дар он муддате ки истеъмол мекунем мардонагӣ заиф мешавад ва барои чӣ заиф мешавад мутаассифона ҳеҷ кас ҳеҷ чиз гуфтан наметавонад дӯстони азиз.
سеюм саволе ки зиёдтар аз ман мепурсанд мегӯянд ки доктор Умар барои чӣ дар зимистон вақте мо хунук мехӯрем пешобамон тез мешавад ва дар як шабона рӯз 7 маротиба 8 маротиба пешоб мекунем. хуб, бояд шумо якум донед дӯстони азиз ки дар як шабона рӯз бояд одами солим аз 3 маротиба то 9 маротиба пешоб кунад. Агар ки аз 9 маротиба зиёд бошад ин хуб нест, вале то 9 маротиба дӯстони азиз ин ягон мушкил нест. ин метавонад ки дар зимистон дар хунукӣ ба қавле нормально бошад. вале барои чӣ дар ҳақиқат дар зимистон шумо тез пешоб мекунед вале дар тобистон не? сабаб дар ин аст ки вақте шумо хунук мехӯред дар пӯсти шумо артерияҳое ҳастанд ки хун мебаранд, онҳо ба қавле танг мешаванд ва хун аз қисми пӯст, аз он ҷойҳое ки айни замон лозим нест, ба узвҳои дохила, узвҳои лозимтарини дохила мераванд. ба хотире ки вақте агар рагҳои хунгар артерияҳо кушод бошанд, яъне калон бошанд, дар ин муддат организми шумо гармиро аз даст медиҳад. барои ҳамин он танг мешавад ва барои хунук нахӯрдани узвҳои дохила он хунҳо ба узвҳои дохила мисли ҷигар ва гурда ва дигар узвҳо меравад. вақте гурдаи шумо зиёдтар хунро қабул мекунад, албатта пешоб низ зиёдтар ҳосил мешавад ва дар хунукӣ албатта ки пешоб шумо барои ҳамин зуд мекунед, тез мекунед. вале дар тобистон аз сабаби ки шумо тез арақ мекунед, яъне организми шумо аз тариқи пӯст оби баданро талаф медиҳад, албатта шумо камтар пешоб мекунед. вале агар масалан шумо ягон шикояти дигар дошта бошед, пешоби шумо аз инам тез бошад, пешоби шумо тез ва миқдоран кам бошад, ягон мушкили дискомфорт, нороҳатӣ, сӯзок, ягон мушкилӣ дошта бошед ё дард дар гурда дида шавад, ҳатман ба уролог муроҷиат кунед ва сари вақт аз ташхис гузаред. чорум савол ё мушкиле ки зиёдтар беморон ба ман муроҷиат мекунанд, ин барои калон кардани узви мардона аст. онҳо меоянд назди ман ва мегӯянд ки мардонагии манро ҷарроҳӣ кунед ва калон кунед. мушкилӣ дар ин аст ки дӯстони азиз, ин шахсоне ки назди ман бо ин хоҳиш меоянд, бисёри онҳо порно тамошо мекунанд ва дар ҳамон порно дидагӣ ҳастанд ки актёрҳо масалан мардонагиашон аз онҳо калонтар аст ва дар худ яъне комплекси нопуррагӣ яъне ҳис мекунанд ва худро носолим ҳис мекунанд. фикр мекунанд ки онҳо ягон мушкилӣ доранд ва баъзе онҳо, чандин нафар назди ман омадагӣ аст, мегӯянд ки чандин сол аст ки аз рӯи тарс ки шояд қаноатманд карда натавонам ҳамсари худро, зан намегирам. солҳои дароз дӯстони азиз. баъзеҳош назди ман меоянд ва мегӯянд ки аз рӯи ҳамин зан гирифта натавониста истодам, ҳарчанд падару модарам маҷбур карда истодам ва ман бояд чӣ кор кунам? дар 99% ҳолатҳо дӯстони азиз, вақте мо ҳамин гуна шахсонро муоина мекунем ва мебинем, мардонагии онҳо ягон мушкилӣ надорад, яъне ҳаҷман физиология аст, яъне ба қавли нормал аст. вале онҳо дар сарашон ҳамин мушкилӣ ҳамчун комплекс дар сарашон шиштагӣ аст ва ҳамчун идеал ҳамон порноро барои худ қабул мекунанд ва фикр мекунанд ки бояд ҳамон хел бошад ва алоқаи ҷинсӣ низ бояд ҳамон хел бошад. дар тиб як калима аст, онро микропенис мегӯянд дӯстони азиз. микропенис мо дар ҳолате мегӯем ки вақте мардонагӣ сахт мешавад ва мардонагиро вақте шумо чел мекунед, аз 7-8 сантиметр хурд мебошад. агар ки аз 7-8 сантиметр хурд бошад, албатта ин ба қавле ненормально аст, ин ба микропенис дохил мешавад ва бояд онро тавбат кард ва аз қафои ин шуд. вале агар аз ин боло бошад ва хуб кор кунад, ягон мушкилӣ нест ва дар 99% боз такрор мекунам, дар бисёриҳо хуб аст, ягон мушкилӣ нест. мисли марде ки дар Мексика зиндагӣ мекунад ва мардонагиаш аз 50 сантиметр зиёд аст ва худи ӯ интервю медиҳад ва мегӯяд ки бисёриҳо вақте манро мебинанд ба қавле ки ба қавли он кас завидоват мекунанд ва мегӯянд ки аз мо низ чунин бошад, вале он мегӯяд ки агар 50 сантиметр зиёдтарам бошад, он фаъол нест, яъне кор намекунад. дӯстони азиз, барои ҳамин агар ки ҳатто аз 10 сантиметрам калон, аз чӣ гуфтам, аз 8-9 сантиметр боло бошад ва фаъол бошад, хуб кор кунад, ягон мушкил нест дӯстони азиз. ва аз рӯи ин чиз дӯстони азиз, аз рӯи нодонии шумо, яъне шумо вақте ҳамин чизро бисёртар дар интернет ҷустуҷӯ мекунед, бисёриҳо истифода мекунанд ва шуморо фиреб мекунанд. баъзе доруҳо, баъзе кремҳо, баъзе аппаратҳоро барои шумо пешниҳод мекунанд ва шумо фиреб мехӯред, чандин ҳазор рубл мехаред. чандин беморон назди ман меоянд ва мегӯянд ки 50 000 да масалан фалон доруро харидам, ин доруро хӯрдам, кӯмак накард. инро дӯстони аз рӯи нодонии шумо истифода мекунанд. но ҳатто бародарони тоҷикони худамон низ ҳастанд, мутаассифона аз нодонии шумо истифода мебаранд. ҳатто қасам низ мехӯранд ки мардонагии шумо калон мешавад ва шумо мехаред, истифода мекунед, ягон натиҷа намедиҳад. мардонагӣ танҳо то синни 20 солагӣ метавонад ки
авж гирад, калон шавад, вале дар 90% ҳолатҳо то 18 солагӣ аллакай ба анҷом мерасад. то 20 солагӣ агар шумо ягон мушкилӣ дошта бошед, масалан мардонагии шумо хурд бошад ва шумо ягон гармонҳоятон нохуб бошад, ягон мушкилӣ дошта бошед, ҳатман назди духтур равед ва аз муоина гузаред ва шуморо табобат кунанд. Вале агар шумо ягон мушкилӣ масалан надошта бошед, агар аз 20 сола боло бошед, дар бисёр ҳолатҳо ба шумо кӯмак карда намешавад. ҳатто як роҳ ҳаст, албатта ҷарроҳӣ аст, вале ба қавле гарантия надорад. дар баъзе ҳолатҳо осложнение ин чиз, яъне оризаи ҳамин гуна ҷарроҳиҳо барои калон кардани мардонагӣ айнан ин баръакс хурдшавии мардонагӣ аст. дар бисёр ҳолатҳо ҳамин рух медиҳад дӯстони азиз. ва инчунин шахсе ки ин гуна ҷарроҳиҳоро мегузарад, тӯли 6 моҳ экстендерҳо истифода мекунанд, зиёдтар ҳатто. дар баъзе таҳқиқотҳо вакуумная помпа ё ин ки экстендерҳо мегӯянд ки аз 1 сантиметр то 2 сантиметр кӯмак мекунад вақте бемор 6 моҳ 8 моҳ истифода мекунанд, вале то ҳанӯз 100% гӯем ба қавле гарантия надорад дӯстони азиз. барои ҳамин нодон нашавед ва агар ҳаҷми гуфтаи ман яъне аз 7-8 сантиметр калон бошад, ягон мушкил нест, парво накунед дӯстони азиз, ҳамааш хуб аст. панҷум саволе ки зиёдтар аз ман мепурсанд дӯстони азиз, ин оиди таъсири донаи каду, равғани донаи каду ба простатит аст. оё ин рост аст ё ин ки не? бисёр беморон пас аз оне ки наворҳои моро тамошо мекунанд, аз мо хоҳиш мекунанд ки оиди тавбати табиии бемориҳо мисли простатит ё ин ки аденома, оиди ино суҳбат кунем. вале мутаассифона дӯстони азиз, он чизҳое ки барои шумо реклама мекунанд, пешниҳод мекунанд дар интернет, табиӣ гуфта ва барои простатит гуфта, дар 99% ҳолатҳо чизҳое ҳастанд ки барои шумо ягон кӯмак намерасонанд ва дурӯғ ҳастанд. ва барои ҳамин дӯстони азиз бовар кунед, агар ин чизҳо вуҷуд медоштанд, мо барои шумо албатта ки пешниҳод мекардем. хуб, оиди донаи каду, таркиби он албатта аз витаминҳо бой аст, витамини гурӯҳи Е, витамини Е, витамини гурӯҳҳои Б, цинк, фосфор, магний, оҳан ва ғайраҳо ва дигар антиоксидантҳо. ва аллакай исбот шуд ки донаи каду вақте бемор дар як рӯз 5 грамм истеъмол мекунад, хомашро метавонад ба простатаи шумо фоидаи хуб расонад. яъне барои тавбати простатит ҳамчун чизи иловагӣ метавонад барои шумо кӯмак кунад ва аз ҳама зиёдтар ба аденома фоидаи хуб дорад. вақте ғадуди пеш ҷояд, простата калон мешавад вақте шахсоне ки аз 50 синашон мегузарад. хуб, чхеле гуфтам, таркибаш бой аст. таҳқиқотҳои охир нишон доданд ки дар ҳақиқат метавонад ки ба простата фоидаи хуб расонад. шумо метавонед дар як рӯз 5 грамм хоми онро дар шиками гурусна, донаи хомро истеъмол кунед. вале агар муқоиса кунем бо равғани донаи каду, албатта донааш фоидааш зиёдтар аст, равғанаш на он қадар фоидаи калон дорад. азбаски аллакай сезон ба қавли сезони сауна сар шуд, зиёд беморон аз мо оиди таъсири сауна ё фитобочкаҳо ба простатит ва мардонагӣ мепурсанд. оё зарар дорад ё ин ки не? хуб, чӣ сауна бошад, чӣ фитобочки бошад, дӯстони азиз, метавонад ба баъзе мардон фоида дошта бошад, ба баъзе мардон зарар дошта бошад. яъне ба баъзе мардон иҷозат аст, вале ба баъзе мардон қатъиян ман аст. ҳоло ман мефаҳмам ба кӣ мумкин аст, ба кӣ мумкин нест. хуб, гармии сауна дӯстони азиз метавонад ки рагҳои хунгардро дар қаъри кос хуб кунад, гардиши хунро ва застойро гум кунад ва барои тавбати простатит метавонад кӯмаки худро расонад, ҳамчун тавбати иловагӣ. ва инчунин мушакҳои қаъри косро ва дигар мушакҳоро ба қавле расслаблена мекунад ва инчунин ин ҳам метавонад ба простатит ва ҳатто ба мардонагӣ фоидаи худро низ расонад. ва оиди оне ки ба кӣ зарар дорад, сауна ё ин ки фитобочка, албатта барои шахсоне ки мехоҳанд фарзанддор шаванд. яъне агар ки шумо тавбати бенаслӣ гирифтеста бошед, барои шумо қатъиян сауна рафтан ва ё ин ки фитобочки гирифтан қатъиян ман аст. ба хотире ки вақте шумо мояро гарм мекунед, спермограммаи шумо эякулят, фоизи зиндаи сперматозоидҳо кам мешаванд ва умуман ҳосилшавии сперматозоидҳо ҳатто кам мешавад, яъне консентратсияш. барои ҳамин дӯстони азиз, барои шахсоне ки тавбати бенаслӣ мегиранд, умуман рафтани сауна иҷозат нест. умуман мояро дар гармӣ гирифтан мумкин нест. баъзеҳо равғани зағирро гарм мекунанд, дар моя мемонанд, баъзеҳо даруни намедонам дегдон, чакдон, ин чизҳо медароянд ки барои шумо қатъиян ман аст дӯстони азиз, мумкин нест. хоҳиш мекунам инро ҳатман ба инобат гиред вақте шумо тавбат мегиред. баъзе бемороне ман доштам ки фоизашонро тавбат мекардем ва тӯли муддати тӯлонӣ медиҳем ки ягон тағйирот намешуд ва баъдан суол мекардем ва мефаҳмидем ки он кас
даруни дегдон медаромадааст, даруни фитабочки ё ки сауна мерафтааст ва маълум мешуд ки сабаби пастшавии фоизи онҳо дар ҳамин буд. барои ҳамин эҳтиёт бошед. барои ҳар кас иҷозат нест барои хронически бемороне ки дард доранд дар простата, дар поён синдром хронической тазовой боли метавонад кӯмак кунад дӯстони азиз, ба хотир ки мушакҳоро хуб мекунад. ва инчунин сауна метавонад ки стрессро ба қавле гум кунад ва ин албатта ки ба мардонагӣ таъсири хуб дорад. Метавонад ки вақте стресс гум шавад, албатта мардонагии шумо хубтар мешавад. дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. фикр мекунам тавонистем ба 6 саволи шумо ҷавоб гардонем ва агар суолҳои нав дошта бошед, метавонед дар комментария нависед. ҳатман дар телеграм канали ман обуна низ шавед. дар он ҷо наворҳои хуб мебароянд ва албатта дар инстаграми ман низ обуна шавед. дар он ҷо Reels қариб ки дар як ҳафта 2 маротиба 3 маротиба мебароянд ва дар он ҷо дар бисёр саволҳо ман ҷавоб мегардонам. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.